ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Субҳ бахайр ба ҳамаи шумо. имрӯз мо барномаамонро айббозори Корвон ҳафтум дарвоза сар мекунем. Саршавии навори мо барои халатҳои арзон ки ғавсакан, беҳад хушрӯбан, начосдор, ай размери 48 то 58 ҳастай. ина марҳамат шумо бубинем ки то 140 сомона ёра метавонем ки харидорӣ кунем. 140 150 зависид ай размериш мекунад. Размерҳо ё калон доранд бо майда доранд. пешаи тамошо кардан шумо ҳам як лайк бимонен, тамошо кунен. иншоалло ки соҳиби ҳамаи ҳамин чизо мешавем. ина марҳамат бибинем ки ана бурукҳои балшимиркадор ҳаста 180 сомон. ина болода ҳастайко айнами сирх сар мешава. инаи бебурукҳош ҳаста. ина дутаи аввалш 150 сомон. баъд ами сирх сар мешава. сирхи бологӣ 180 сомон. ё бурукдор балшимирка то размери 60 дора. метавонем ки одамои ки балшимирка мепӯшанд муроҷиат кунанд ё беҳад халатҳои зури зуранд. марҳамат бибинен, расидкои маъқултонро бигирен. и дар бозори Корвон ҳафтум дарвоза якум рияд. дар ҳаминҷа рияди ростакӣ уже диюм ҳисоб мешавад, не ки сари радай широкӣ. ина марҳамат 150 сомон. инаи халатҳое ки шумо экранда мебинед. инҷа аптовиай расидко тамом шиданаш мумкин е барои ҳамон касе ки заказ карданияй сразу гап зана ки мегирам ҳамун расидкаи маъқулша биёва. инаи халатҳое ки шумо мебинед ё стили туркӣ қати духтагиян 180 сомон то размери 60 доранд. 60 тамом шида буда 58 доранд. ина марҳамат то болоро бибинед то размери 58. пушт стили туркӣ метавонад ки занг бизанам. мо телефонҳоро мемонем. доставка дорем душанбе, Россия, Германия, Франсия, Америка. тоҷикое ки дар Америкаем бинависем ки мо ай Америка шуморо тамошо дорем. касе ки ай Германия бинависа ки мо ай Германия шуморо тамошо дорем. инаи халатҳое ки шумо мебинед ё 150 сум нарх доранд. материалошон беҳад ғавси зурай. ғавсай беҳад ғавсанд. хеле аҷоибот ғавси зуранд. начос доранд 150 сомон. чил намуд расветкай. чил намуд расветка. марҳамат шумо укусихона ёфта метавонед. чил намуд расветка. то размери 60 ёфта метавонед шумо. айҷада турецкий стилош ҳам ҳастай. ё то размери 54 доранд. 58 бидан тамом шидан то 54 доранд. ай дига ҷошуда бо ҳастай амио. ҳамаи амио дар бозори Корвон ҳафтум дарвозаанд. бо касе ки оптум мехара метавонад. инамио беҳад блистияши зур. инами дутае ки дидестен хеле блистит мекунанд. ранги чиёри материалиҳои ламиражвори ё бурукҳошон қатиянд. ина болошон дам ҳастай. дар бозори Корвон халатҳоро ёфта метавонед шумо. фақат ай видеои мо тамошо кунед чизои нағзтар качественитар ёфта метавонед. барои ки иҷада бисёре халат рехтагӣ ай. фақат шумо халатҳои зуртара метавонед ки ай видеои мо вибр карда заказ кунед. ана иҷада бо ҳастай драп меган. кардиган драп 220 сомон то размери
62 доранд ё балшимеркан барои апои бузбаламай. шумо фақат касе ки размери калон мепӯша занг мезана. иҷа дахай ҳастай размерои стандарт, туника дора, жемпро дора, платиёи жемпри дора. ҳамаи ҳамун чизое ки барои замистон дар корай. ҳаминҷода шумо метавонед ки харидорӣ кунед. нами дуконаи мо нишон додистем основной балшимерка доранд ки ҳами спросш бисёрай. нами торда мебинед тагиёш 180 сум, бологиёш 220 сомон. зависид ай качество мекунам. нами тагиёш 220 сомон. ана як кардигане ки бо дар дигар ҷо мо сиёмка кардем. ин кардиган бо фарқият шамое ки камтарак ороишот дора. ороишот дора 220 сомон. гревонош нигина дорай. остинош баъзеш ай болош обшивка дора. нахел дига хел кадагиай. хулоса ғафси зурай 220 сомон донада. аптои хайқати савдогар маслиҳат мекунед нархи аптоиша гап мезананд. марҳамат ҳамаимра бинед 220 сомонда шумо современи стил кадаги драпои современи стил. иҷака аптои стойка варатниканиё аксар на пешона шумо нигоҳ кунед ки чӣ хел чӣ задагиай. нагина задаги стойка варатник барои одамои современи. ҳам кисош, ҳам остинош, нуки остинош. фарқияташ ай дига чиё ҳам қадар фарқият мекунад. но качествои материалаш зурай. ҷои обтовиай. ана ҷамо як шумода халат кардигана нишон метем. ин навинкаай бо беҳад фасони зур. материалшам аҷоибот ба қуввати зурай. ина пишча шумо бибинед. пеша нархаш 200 сомонӣ. качествоаш абсолютно фарқ мекунад ай дига материалҳо. кардиган халат меган ира. халат замокдоршам ҳастай бо безамокшам ҳастай. замокдоршам ҳаст. барои чӣ ман сиёмка кардам? барое ки то размери 60 дора. мо дастафка дорем. касе ки мехоҳад занг мезанен мо шумода дастафка мекунем. анаи халат кардиганаш барои духтаракҳоай современияй дар дарун материали дига хелқати духтагие ки хушрӯтар метавад. то размери 54 дора. нархш 160 сомон. ира чиёш бисёрай, нигинош бисёрай барои духтаракҳои современи. марҳамат. ина пуштишда бо аҷоибот чизе навистагие ба англисӣ. марҳамат бинед. ҳамиҷа дар чӣ чизи навистагие ба англисӣ. шумо ина бихонед. аҷоиботай. нархи ҳамин чиз 160 сомон. размери 54 пуш. метавонед ки мада занг бизанед. ман шумода дастафка мекунам. ина 180 сомон қати кастумчаш. ина номуш платияй 180 сомон қати кастумчашай. марҳамат. касе ки инаишам аҷоибот фасон. анаи бамбукай материалаш бамбукай кисадор. ороишоташам аҷоибот фасон хушрӯ. то размери 56 дорем. 150 сомон нархи ин чизай. бо ҳастай ки
50 сомон 160 сомон барои чӣ. Марҳамат, дар канал обуна нашида бошед, обуна шавед. То видеоҳои оянда. Худо ҳофиз.